ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TV қарор доред. дар видеои имрӯза хабари хуш аз тарафи Муин Ғафуров, соҳиби ҷоизаи нав гаштани Ҳабиб ва якчанд хабарҳои дигар гап мезанем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури шита лайка шатақати занен мо буша видеоролика сар мекунем. рафтем. خواهی تماشا کنه غمنامتونم دیوبای سوار شید پرسه مرا همیجا аз сидқи дил миннатдорӣ худамонро ба ҳамшарики расмӣ таксопарки УНО барои сарпарастӣ мерасонем. гаптон надорам. комиссияи паст ва пардохти фаврӣ дар як лаҳза бо промокоди Knockout TV. ссилка дар описания видео. аллакай ҳамин ҳафта яъне шаби шанбе ба якшанбе турнири UFC 287 баргузор мегардад. дар карди асосии набард дар вазни миёна байни чемпион Алекс Перейра ва рақами 1 Исраил Адесаня баргузор мегардад. ҳамчунин дар ин кард Хорхе Масвидал бо Гилберт Бёрнс набард хоҳанд кард. имрӯз худи ҷанговарон дар постерҳо имзо гузоштанд. маълумот оиди аз куҷо ва соати чанд тамошо кардани турнир дар видеои навбатӣ пешкашатон мегардад. чемпиони вазни миёна Алекс Перейра оиди Ҳамзат Чимаев фикрҳояшро баён кард ва ҳамчунин илова кард ки набарди ӯ бо Ҳамзат шавқовар нест. Ҳамзат Чимаев ҷанговар нест, хело бисёр мелақад. баъди набарди охирони ман Ҳамзат дарҳол хоҳиши бо ман дар вазни миёна ҷанг карданро кард. чӣ хеле ки худатон медонед, баъди набард ҷанговар ҷароҳат мебардорад. ман вазни даркориро карда наметавонистам. барои ҳамин дар вазни 93 килограмм набард карданро ба ӯ пешниҳод кардам. аммо ӯ гурехт. агар ба ман Уитекер ё Костаро пешниҳод кунанд, ман ин пешниҳодро қабул мекунам. аммо оиди ҷанг бо Чимаев ҳатто гап задан намехоҳам, гуфт Перейра. албатта аз як тараф Перейра дуруст қайд мекунад, зеро Ҳамзат Чимаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр гап мезанад, аммо вазни даркориро намекунад. ҳамчунин ба набард зуд намебарояд. шумо бо гуфтаҳои Перейра розӣ ҳастед? дар зери видео фикратонро нависед. мо бошад давом медиҳем. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов соҳиби ҷоиза барои комёбиҳои ҳаётӣ аз тарафи Sky News Arabia гардид. оиди ба даст овардани ҷоиза Ҳабиб чунин шарҳ дод: ман миннатдорӣ худамро мехоҳам ба Абу-Даби расонам. ман ин шаҳрро хело дӯст медорам, зеро яке аз беҳтарин хотираҳои касбии UFC-амро бо ин шаҳр дорам. соли 2019 буд ки падарам бори аввал дар кунҷи ман ба ҳайси Соня Санҷ дар ин шаҳр буд. албатта сараввал бо ин ҷоиза Ҳабибро табрик мекунем. пас аз он мехоҳам илова кунам ки дар ҳақиқат Ҳабиб арзандаи ин ҷоиза аст. аз ҳамин хотир ин ҷоизаро ба ӯ тақдим карданд. Ҳабиб дар ҳаёти худ ба мақсадҳои худ расидааст ва на танҳо дар сояи варзиш, балки берун аз варзиш низ шахси муваффақ аст. аз ҳамин хотир барои чемпион лайкро дариғ намедонем ва дар комментария сухани хуб навистанро низ. мегузарем ба хабари асосии видео. ҷанговари тоҷик Муин Ғафуров ба мухлисони худ хабари хуш расонид. Муин Ғафуров дар саҳифаи расмияш навори баромадҳояшро гузошта чунин нависонд: иншааллоҳ баъди Рамазон сахт ҳаракат мекунем ки ҷанги беҳтарин нишон диҳем. албатта ин хушхабар аст ва ин маънои онро дорад ки мо пас аз моҳи шарифи Рамазон Муинро ҳарчи зудтар дар дохили октагон мебинем. дӯстон, шумо набардҳои Муинро ёд кардед? дар зери видео ҷавобатонро интизорам. ба шабакаи мо обуна шавед ва пайгири хабарҳои нав ба нав аз соҳаи варзиши ММА бошед, зеро мо ҳамеша хабарҳои ҷолибро пешкаши шумо мегардонем. фурсати Knockout TV фаро расид. то видеоролики навбатӣ, дар паноҳи худо.